Салом халқ, ростига пабугум басай тоқат кардан ва басай хаб кардан, типа фаҳмидан, окей, хали видео дар кор нест. Леки ростига пабугум дига намешава. Хватит это терпеть. Бачхали ки ман дидестам одамое ки типа чона видеоблогер гирифтесиам ва видео кардесиам фақат ранги ма ахборгувак мошинбозор рафтесиан чихали ки як вақт ма рафтаги будам. Но ростига пабугум гап да вай нест, гап да чия ки ягон чизи талкови набровардестиан ки ягон проблемара бигем ҳал кунанд ё ки мисол дар бораш гап зананд, мисол одамо буфаҳманд ва одамои ки ҳамин проблемаро создават мекунанд изо бикашанд ва мумкин ки дига ҳамин проблема нашавад. Канал аваё подписаться кне. И хали проблема бисёр. Ва кадом проблемаро ма дар назар дорам, ани проблемое ки дар интернетанд. И чтобы доказать этим тупым людям. Чихали ки медонем як сайт аст, дар ҷо бисёр тоҷикон мешинанд ва чикорое ки намекунанд. Ма дар дахани очад небро мерин, фаҳмиди а? Номи он сайта ма специально намегирем ки мухлисош зиёд нашава. Дар он сайт русо хай рақсу бозӣ мекунанд, в общем кори бори худшонай, а тоҷикон мешинанд фақат ақолашаб, ҷанг, разбор. Як вақт пеш будак хай амри маъруф будак, мисол просто ягон хел чахчах, шӯхӣ, и хали чизо буд ва одамо бигем айдуми кори бори шидан дига ҷоҳо намедоранд, фақат мондагиянд бигем голубоё, трансвестито, педико ва бачаҳое ки ҳамонро бигем поддержка мекунанд. Не то что типа хали поддержка, дастгирӣ не, просто как минимум як насиҳат карда наметавонанд ки эй бача, вроде ту бачаи чӣ вақта духтар мекунӣ. Дакуни шутам, дакуни хтани бидин нашанҷа дакуни ҳарби. Чанд қа пеш дар он сайт маро мешиштам. Рост яг пабугум ман как минимум айму сайт як фоида овардагим барои мисол як оилара. Агар ки дар итон боша, одамое ки будагӣ медонанд, қатъи меҳроб, қатъи як бародар, мо аймуҷа рост яг пабугум сум тавопидагием барои як занаки касалӣ, хай кадоми буд медонам. В общем, мисол ман ҳамин приложениеро ихел истифода бурдум, як фоида шид мада. Аниқтар дар ҳамон оила як фоида овардам. Шумо чӣ кор мекунед дар уҷа? ҳаққорас шапак, разбор, номери телефонта те, типа мозу миём пешид кадом митрода, инам хали гапо. Рости гапа бугум бародаро, дар онҷа урусо ҳастай, дигар миллато ҳастай. Мисол ма аҳамият додагим хай бигем бачаҳои Кавказа реально да на самом деле ки бисёр намефоран хали пример биёрем, не ки агар ҷанг меша мега ки далишка бунавис чахчах мекунем тамом. Всё, вақт чон медоран разбори хчон ба бани ам дикас ҳал мекунанд, а тоҷико бошанд не. Тоҷико бошанд не хали коро мекунанд. Сари калани сонат матиём. Сари калани сонат матиём. Охи сарат кала дадам вино суратта моде ба номи алло ку турски ам мерседес ки духтаро беша айта хшам отдельный случай духтарои тоҷик, отдельный случай духтарои ки дар онҷа мешинанд, моз бисёр мегӯянд ки фарқ ё чӣ дар кораи ҳамин духтароро нишон доданд. Ман специально равошона маҳкам мекунам ва гап дар шармандакунии халқи хали гапо нест. Якумш ки ягон миллат забони моро намедонад бе ғарзи хидмон, ва дуюмш ки ин видеоро фақат тоҷико тамошо мекунанд ва шармандарам ки шиданд дар бани тоҷикон мешаванд ва бояд бишаванд ки дигар ҳамуҷа надоранд ё ки дромаданд и хали гапо, хали корошона дигар накунанд. Обращение барои духтарои тоҷик. Ман намедонам ки шумо мисол маҳкам кунед хатона дар чор девор бишинен ва интернет истифода набарен. Не. Конечно, демократия, ҳамаи гапо, шуморо ҳамаи чӣ ҳақ дорем. Мисол марду занако дар конститутсияи Тоҷикистон бигем ҳуқуқиш ягай. Ва дар конститутсияи ҳамин Россиярам ҳами хелай. Конечно же. Ман просто гуфтанам ки ҳаққалан худтона просто биқапен. Шуморо 300-400 одам тамошо кардесаед дар ҳамун сайт ва шумонам хали коро мекунед. Худозада тира ки дилет бад намебуд, Аллоҳи меҳрабони мо тира як фарзанд медод ки ай ҳаёт бохабар мешидӣ ё яшуд медод охи. Бадбахти ғализи ҳароми пастуха паслетни ҳаром ки
تو خستی لیزبیان کشیدی حیات را بخت نداد الله بعد با آدمو تو میخزی هم خیلی کرورا میکنی آخه راست دیگه پابگم یا پاشکارا باتل میبردن یا که با فکر من داگون رپر تکس مینویسه برای باتل عشق وجود نداره و آدمایی که خاطرش با گپ زرستیان در نمو پرامو افیر ایده با بدتر انی بگیم با همه داخلی کمتر خیلی دختری با معنی با چمیک با کمتر تموم شید 1000 نفر نگاه در آدمه میشه پیشتی کیم که لاق و پوسخ گیره میکنه برای من در وبسایت نویسونده است نویسونده است او بچه نیست آخی کر نداره که باید بخشش پاشکانه که روزی که پابگم همی کاری که مشکلی بانی تو و یک لیزبیان که خوب جمعیت در همی آدمان همی گفتی خوبتر میشید و بگیم خیلی پروسه گرفتی در پیش 300-400 آدمی که بگیم نیمش تاجیکو هن پس زدی ما بس نود نکنه بخدا کو من بخدا تاجیکستان نمیرم خزم نمو شهر میرم والله قسم پیش از خودتونم اویه گرفتن زور کردن پروستا در خاطرتون بیارین که ما در عصر 21 زندگی میکنیم و یک چیز است نامش تلفن و یک فونکسیون главніша میای که میشه خیلی نمره بزنی زنگ بزنی و دو کس فقط گپ زنی А что, так можно было, что ли? دو کس مثال ما و همون آدمی که بگیم ما در проблема کردیم خودش ما باید جان کنیم که رازبور کنیم اون проблема را حل کنیم میتونیم دو کس گپ زنیم هم خیلی فونکسی هست هم خیلی اینوش تلفن هست هم خیلی چیز و اگر که نخواهیم که مثال دو کس یا که اون свидетель باشه اون آدمی دیگه اون رازبور حل کن میشه سه آدم هم خوش کنی نامی فونکسیا با کنفرانسیا نام داره میشه سه کس چهار کس خوش کنی نه که هیچ وقت 300-400 نفر باید نباشه در это просто жесть понимаешь брат با فکر من همه آدمایی که در همون سایت میشینن کروشانی خیلی حال میکنن الو سازی برات تنجی خوبی تنج ساز میشه ما سازی خدا تنجی میشه گوش که میدونی و مرا زنگ زد چی گفت کو بگو چی گفت خوزی ما پراموی فیلم میکنم بدرو همونجا چخچق میکنیم فهمیدی آخرم جا گپ زن نه بیا همونجا پراموی فیلم میکنیم گپ بزن اوجا 400-500 آدم تماشا میکنم همونجا گپ زن و گپای خمونه نه ما پراموی فیلم میکنم نه اونجا چیکار است فقط هر دمونه بدرو تو تمام وقت بدرو او همینجا گپ زنی چی بکنه نه همین چیکار میکنی با پراموی فیلم همینجا گپ زن هیچ که گوش نمیکنم اون را بدرو چی میکنی تو بدرو پراموی فیلم بدرو نه که باید افیر کنن باید رازبورشون در پیش مردم حل کنن حقارا شب کنن خیرات که دیگر ملت زبان ما را نمیدونن خیرات ترنسلیتسیا یا 2-3 ساعت یک ما هم را نمیمونن و یا خیلی هر روز ترنسلیتسیا میکنن هر روز هم خیلی کارو برای و میدونین چه ای همش دا بزه ای همش دا بگیم даже بگیم کار یا هیچ در پیش آدمایی که همونجا در ششتگیان تماشاشون میکنن بچه‌ها جوونا вообще مردکا زنکا هگون کس نمیگه که ای اپا ای خوار ای دودار باس کن نکن مثال بدرو ختون گپ زنیم با تلفن هگون کس نمیگه наоборот میگن که او вообще گفتی گپا دا گپ алло میتن بچه‌ها ای کاچ خیلی نه تماشا کن گوش کماره بومش بلاد ابرای همون هفته بوی بنزین کدی голубой گوش که یوسف کمی ونجا شیطان یا سنیت سنیت الحمدلله داو پامیر همین در تاجیکستان در ایوره و خریستیانی هستن در همه تاجیکستان در همه جا هستم خیلی آدم فهمیدی؟ نکی ونجی ما همش الحمدلله سنیت های با کجای با خیلی شید و یا پروستو نام طرفی خوروغه یا جا میگن همجا سنیت داره شهیدی داره همه چینی داره تا پامیری ها همش شید نیستنه؟ آخی گوش که نگفت بگم انا همیجا تو نه نماز میخونی نه روزه میگیری هم تو همون شهیده و همون خریستیانو چی فرق داری؟ روی مامت زیاد تمنه که اورود В общем, дим категория که من در باش امروز میخوام گپ بزنم یا بگیم پروستا نمیدونم چند سالان راستی گپ ممکن که مردکای کلام باشن ممکن که چنای ما باشن یا که اما مایدا کلام فقط در کودکا بگیم کودکایی که در اونجا ترانسلیация میکنن 10 ساله 15 ساله в общем кудако анохи не то что типа 18 سالشدگی نیستن با گناه رسیدگی نیستن خیلی کودکان прямой ефир کردن ترانسلیация کردن و که ببینین چی می نویسن بچه ها که بگیم نموشون
Таджикияй, тикапо номошон Восточняй. Мисол мегирем ина ма специально ходим скриншот кадагим ва ина бини снимать в майке. Пад мемори брай хуя забони русира ёд бигири, брай як ҳаминҷода чен вақт дами дунями сай гузарондам барои забони русия ёд бигири ҳамун сертификати барои патент барои ҳамун дигар документора худат биспори нарай нахариша 5-6 ҳазор. Дар як калима як ҷумла хатогӣ дора. Ина ки бигем Али навистае ки снимайте плавки сини ду кудаки 10 солан 12 солан хай плюс минус 1 сол мумкин ки хай максимум 14 сола бошад. Максимум 14. Мумкин 14 сола ҳам нестан. Ман 100% медонам я телефони 5-6 кудаку анохи. Ҷон навистае ки что за тату на ножке? Яъне почему-то нишон будет. Ман боз мехоҳам ки ман намегӯям ки ё тоҷикам бародаром, ман намедонам ё ай кадом миллатан, не ки хай хутон дидесем бародаро, номошон номои бигем мусулмонияй, номошон ранги номои моҳай. Ягон Сергей, Андрей, ягон Пётр, ёки ягон Уилл Смит, Джеки Чан мешид, хай бигем мо мумкин ягон одамои бехудоан тилцоро намефаҳманд, ба ту хайраи сияҳ шуд. А не ки охир не бародаро. Ва агар даже агар тоҷикам боша бародаро мада фарқ надорад. Просто гап да чие ки нахо шумо бигем номои мусулмонӣ доре, не ки корои мусулмонӣ намекунем. Любой рус, любой американец медонад ки хали номо фақат мусулмоно дорам. Ами хастай, и мегем фактай, як бигем бояд реалист бошем. Воз ягон занако, мардако бинем мусулмонан, чон мисол правилни мегиранд. Неки дар ҷо чӣ коро мекунанд. Ваҷҳале ки медонед хеле одаморо дар қоида қонун дар ҳаёт ёра педофил меган, одамое ки қати кудако саркор доранд ёра педофил меган ва статья дорад. В общем хатон намошона медонен фарқ напартои хали видеора удалед ки хали видеора ту тоҷикора пас мезани чӣ багани ҳагон тат ами одамое ки мадам хали гапора менависен намедорен ҳамун одамора мисол наменависен ки ҳе бародар ҳам хали гапора нанавис изо бикар шайхидо битарс чӣ дар кора мисол хали гапор дар ваё намегена а вақте ки баъд уже бигем видео пайдо меша баъд курку видеора удалид кун ва ман специально як моҳ нашиштам накуфтам ки ҳамхали чизе ҳастаю ки не ман просто худам даже метавонем проверка кунем духтаракое ки мисол майдакой рақс мегӯям ки просто мешинан гап зарестиян медорен ҳамхали менависанд ина бо як таи дигааш ина Зафар бинед чӣ нависад Зафар ина бо як украинси дигарам хай ки украинс бигем мумкин ки вообще ягон атеист боша ай худо натарса мисол ам хастай а Солеҷон боша Солеҷон и вообще демна страна тези бадаш гирифта ина бинед чӣ нависондагӣ ина истодаи одама ёфта ҷазо додан дар кор фаҳмонда дар кор ки корашо накунад уз шакро сега пабагум аки дига гуфтаам дар кор нест ҳамашон ами Зафар Магомед инам хеле номо доранд ба фикри ма русои хеле ном надоранд агон ҷура дорем ки номаш Зафар боша рус боша не ки ба фикри ман не шумо духтароро насиҳат мекунен блогероро ҳақорат мекунен ахтон чӣ кор мекунен дар иҷа кадом одами аблаи кораш ман и гапа просто так нагуфтам дар ҳамин сайт номи ман около таҷикай вақт ман метавонам номам бо любое время алиш кунам ман фақат ба около таҷика медорам вақте ки ман менависам мегӯям салом бародаро ёки салом алейкум апа ховар ёки мисол просто ҳамхе мегӯям привет всем сразу медонед чӣ кор мекунам ҳам одамое ки прямой эфир карестиян биги удалид шку имора видео мекунам биги удалид куни короче халиай короче чӣ кор кардагиай хто намаша ки фаҳмиден бара мега дар ютуб видео ки бара дар ҳамун ютуби худат бишин ва ман мехоҳам якта мини обращение кунам дар ҳамин одамо бародарои азиз ҳеҷ вақт ман шуморо специально сёнка намекунам мисол ҳамин выпуск да ман фикрам омад ки хали коро ширистай снимат кардам ва скриншотам кардам конечно же ҳастанд одамое ки сёнка мекунанд дар ютуб мепартоянд мисол корора мекунанд ҳастай ман намегӯям ки нестай шумо ҳақорат мекунед ки видеоро удалид кун а ютуб сёнкара курк мисол мадам обращаться кардаям видеое ки мисол ман мекунам оз ҳамин видеоро ман мисол кардам дар ютуб мерава ёки дигар одаморам сёнка мекунанд мепартоям ваям дар ютуб дар интернет меғалтам ва бигем ҳичи ба баробаре ки мисол бигем дар ду китифи шумо фариштаҳои дасти рост чап шиштагиянд ва ҳар як кори шуморам ваёрам запис кардастиянд ва дар назди худо ҳамаша нишон метаҳам ана у вақт баъд шумо кира мегӯен ки удалид кун ту бояд запис намекардӣ кира мегӯен баъд дар дунё чӣ ҷавоб медиҳӣ
бози шумо маро мегӯед ки мисол фарқу далед ки мардум набина исусу ё ки мисол дигар одамое ки сиёнка мекунанд дар комментариҳо ҳақорат мекунед фикр намекунед ки вай записам ки нест шид удалид шид не ки ҳамун гуноҳи шумо местаку намехе аст хуб намешавад ки ҳамонро накунӣ логикара камтарак истифода барен кор бифармонед намешавад ки сразу ҳамун корро накунӣ ва адами проблема нагардӣ ма курш мекунам мисол бародарам кур мекунад кадоми сиёнка мекунад шуморо урам кур мекунад не ки мисол дималока ҳеҷ вақт кур намекунанд ку ҳамехе аст ҳеҷ вақт кур намекунанд ва записи ки во мекунанд дар назди худо меравад ана ӯ вақт баъд чӣ кор мекунем ана мирам хушрӯак фикр кунем бародаро баъд мисол бинависем ки фарқ удалид ку видеоро не ки рости гапа бигӯм ҳеҷ вообще нола дар пеши инаи корое ки ҳозир ман шумо нишон медиҳам асоси видео дар ҳамияи бародаро в общем дар Россия якта сообщество аст якта хеле бигем як мумкин 10 кас ёки 20 кас мумкин ки камтар ё зиёдтар бошанд тоҷикоан бачаҳои тоҷик ҷавоно мумкин ки ма калонан майдан рӯзи гапа бигӯм ман аниқша намедонам ва ё чӣ бигӯм толи голубоян толи трансвеститан чизан рости гапа бигӯм ма даже бигем ҳамонро определит кардан наметонем ҳамо чиян трансвеститан там педофилан чиян патохи чиян намеша фаҳмида ва ё дар москварам масалан дар чанд шаҳрҳои дигарам ҳастанд ки алсу дами да ислом омадагие ки айни бача ба бача мераса арши кирси худованд меларза бовар мекунӣ ҳамин қадар ҳами чӣ вазби будайда бовар мекунӣ акина мисол ту мегӯӣ ту атеисти ту боварӣ надорим ки худо ҳидоятат кунад гап ганда пас не фарид як гапот мегӯ ман намегӯм ки мисол ман чӣ матн мара нафаҳмиди ман мегӯм ки ман бовар намекунам ки мисол одамое ки номи худоро мегиранд ку ман ба ӯда бовар намекунам ман як чиза бовар мекунам ки фақат як худо аст тамом одамоеш номи худоро мегиранд ман вообще ба ӯда бовар намекунам ва байни хичо конечно ва связь дорам байни хичо мас чахчах мекунанд гап мезананд дар прямой эфир не ки хай гап задан гей буданшона ки бигем агӯла мо любо чиза дидагием дар интернет телевизор мора ба ҳеҷ чиз бигем ҳайрон кардан наметавонем не ки гап дар чие ки либосои духтарӣ мепӯшанд косметика мекунанд вообще полни хишона духтар мекунанд намедонам чӣ хел хай бисёр мегӯянд ки дору мехӯранд сина пайдо кардагианд тоба сина пайдо кардагианд ва ба либосои духтарӣ ба пайдои тоҷикӣ рақс мекунанд барои сум просто рақс бозӣ конечно окей рақс бозӣ ховхез қати бачаҳо ҳамашона мисол ма бигем дидам рақс бозишона ховхезшона айдани худшон фаҳмидагим бародарам ман мисол агончи ай набуфтестам преувеличивать накардестам чӣ хеле ҳаст ҳамон хе шумо да гуфтестам конечно же дар исломи гуноҳи сахттарин бародаро ҳамеро медонанд мисол даже як қишлоқ буд худовая нест кардагиам дар он қишлоқ галубоё мисол ҳазрати лут мисол медонед мегуфтшона ки и коро дар кор нест шумо мисол қари худоро меоред не ки ҳеҷ ка гӯш намекард наоборот ва як рӯз полни ҳамун қишлоқ қати ҳамун гей галубой ҳамун чизо полни нестшон кард ва ягон афсона ва ягон хали миф чӣ нест ин реальнай кадоме ки мисол намедонам дар бораи ҳазрати лут ман силкаша специально мемонам бидурен бихонед ба забони тоҷикӣ ман мековум меовум барои шумо бидурен бихонед хеле ҳадиси хубе бародаро ва конечно шумо мегӯед ки фарқ хай чиба то видео кардиву сразу ора насиҳат накарди ёки нафаҳмондишон нагуфтишона бовар мекунед ёки не зора кардем ҳами трансвестита ки онро занг бизан вақте ки занг зад хай салом алейки сусу баъд ман уже мо пешакӣ қати меҳроб гуфтам ки меҳроб занг задан як оят бихон мумкин ки намедонам хай ҷиншон задаги яке соз мешаванд як сура бихон вақте ки занг задан хай салом алейк кардем баъд меҳроб гуфтам бихон
афсус ки овози меҳроб записшак нест, барои ки вақте ки запис мекунӣ экрана микрофонам занид мешава. В общем, овози нест, неки солна сура хондестай хон, окей, гап нест, неки пагаш бо ҳаму кор. Брата дахани учат самада ва хрит хрдат дахани учат керам дахани учат. Афсус ки сураи ҷина нахондем, мумкин ки ҷин шон мебаромад, ки намедонам. Иш боша апше мега ки мара бачаҳои ММА занг мезананд ва се ҳофиз, аки лично ман боваршон намекунам. Ва агон ҳофиз ида занг безана, типа барои хайхтон фаҳмиден. Харгушак медонӣ бада ки навистестай? Фаридуни Хуршед, Шаҳроми Абубакр, безорум кардиам ба номи Худо. Окей. Ки бо навистагия? Хай, короче, ӯ бачаҳои ММА-ша ҳисоб накард, короче. Я дунёшам хам менависта мегӯ ман мисол ваем да, духтари чукдоро мегӯ, факсча мега биё мега ҷонҷон мега любочта мега любоч каприста мега иҷро мекунам. Ва бо чӣ мегам? Меган ки яхел мегам бачаҳои тоҷик шери наран, яхелш мужикам, моро мефаҳманд. Меган ки шумо фақат ами виноват набошен, ус шумо ҳал мекунем. Типа ами шумо агон хел агон кас да мисол лези накунен, вақте ки агон кас шуморо мисол агон гап лишнин гуфт, мо пишти шумо мехезем. Типа чё? Алсуҷон гӯш кун, вақте ки мо тоҷикем ку алсу ман пишти ягон каса намегӯям ку неки ку асалҷон ку неки ку мо навхелӣ ҳастем ку неки намо моро мефаҳмам бахто ҳар як шер бачае ҳасте ку ҳар як шер бачае ҳаста вало қаса ку газа накуна ха чика мека ку зиндону зиндан ку барои ваё ку ягай неки намо бечоро ку моро мефаҳмам бахто моро мефаҳмам вало қасам моро неки ку амо ку фақат мегам ку вало қаса неки причина накунед ами гуноҳ надошта боше ку гуноҳ ами гуноҳ ҳайхимо набоше гавзан шава ё мегӯям валлоҳ қасам. Ман мехоҳам очередное обращение кунам сини ами бачаҳое ки пишти ами амхалиёро мегиранд. Рози гапа гӯ ман да фарқ надорад шумо гаренин сум дорен там ягон кор гарен кабош касе бошен набошен. Агар ту пишти ами одама бигирӣ ту бигем зидди Худо меравӣ, барои ки чали ки ман гуфтам Худо як қишлоқа нест кардагия, як бигем як ҷамъияти амхали галубоё дар як ҷо зиндагӣ мекарданд нест чон кардагия. А ту бо гуфтаисте ки типа пиштишона мегирӣ. Ман рости гапа бигӯм аки ман бовар намекунам якимаш ҳаму духтар дар ҳаму духтаре ки ози мисол точнее бачае ки духтарай в общем ҳаму галубой дар ман бовар намекунам ки ягон мужик ягон шери нар дарко шава яудаза тоҷик гуфта боша ки типа ман пиштира мегирам фақат ту виноват набош. Хай ва агар кирам гуфта боша бародар ту будон ки ту ранги зани ҳазрати Лут мешавӣ, ваям Худо нест кардагия, барои ки ваям пишти ҳаму галубоёро мегирифт. Пишти ҳаму галубоё буд, пишти ҳаму одамое ки бача ба бача хол мекарданд, хали корои безеб мекарданд, ҳаму зани ҳазрати Лут пиштишона мегирифт ва ваям ба монанди аввало Худованд нест кардагия. Барои ха бародар ту будон ки ту бигем пишти ваёрам ки гирифтӣ барои мо бигем не то что типа ту никтои зидди Худованд рафтаистӣ. Ҳақалан ха падам бигарден мисол дар ягон ҷо худтона светица накунен, ай биғарзи ҳамун кампашкаи худтон дар ҳамун бани худтон калагот ки мепӯшанд либосҳои занакӣ мепӯшанд рақс бозӣ мекунанд барое ки одамо сумшон партоянд хали ҳар хел наклейка ва ҳар хел падарка ва баъд чизоро ба сум алиш мекунанд. Ва аз ба ҷое ки бародарои тоҷики мо бародарои мусулмонои мо бигӯянд ки пад баска накай хали, наоборот мегӯянд ки маст ша биҷинбон битакон об инам хали гапо нависестиям. Баъд ман рости гапа бигӯям пеши сарам вайрон шидистай. Аягонта наметарсам. Окей, ҳеч ка натарс, фақат ай Худо битарс ку усташ ҳамаш туғрӣ мешава. Дар сиёскот нала дохили рут ранги трансиститои як харуша бирен обычный як бачай просто решоша гирифтай пури пудрай руш обычный я рожаи бачагӣ. Чикал ки гуфтам и хали тоҷико дар Россия бисёрам бародаро ва бо чӣ мегӯянд хали типа оправданияшон хай моро Худо амхе кадай чӣ кор кунем, хай мо амхе шидем, хай моро Худо амхали кадай. мо гуфти гапо ки мо ҳаётмона сӯзондем, мо ҳамин раҳ дарафтем ҷигарҷоне ку хай гуфти гапо ки мешава ҳамаш ба гуфти гапо ки соатш қадим мешава. ҳар кас аввалш ки вай гуфти гапо ки чизе ҳаст нест, ҳар кас не бандаи Аллоҳ дар ислом омадагӣ не ки фарду рӯзи қиёмат ку асалҷон. Не ки ту агар ба логика фикр кунӣ ки ягон ҷоро бухонӣ
ҳеҷ вақт худо туро хали намекунад. ҳозир ман якта нарезка мемонам ай чанд прямой эфир хали бигем як ҷоя мегирем шумо просто буфаҳмед ки ягон кореам ё маъно надора ва ягон чизшон вообще чӣ ба муҷа медуранд ман намефаҳмам. Просто ақураткунӣ ва разборкунӣ хай мумкин шумо ягон чиз буфаҳмед, мумкин ки ман ягон тупой бошум нафаҳмам, а мумкин шумо хай буфаҳмед. Я бор тамошо кунед. Чиз вообще тури намегирад ама мардуми тоҷик. Ман мусулманка нестам, ман мусулманка нестам. Якумшон ки думишон ки ман отам просто тоҷика очам уруса мара очам овардага церковда крещённая кадаги. Ман мусулманка нестам, просто отам мусулман тамом. من برآمده من خود کردم که کرچ تا خونه برآمده و چه پسیت کردم من دیگه خود میکردم. امروز تولد شدم. چند ساله شدی؟ 35. پیر شدم که کنتای پیر شدم 24 سال عمرم با کنتگی گذشت. مرا در رو میگست میگو که در دهنت برین اومدی شکو من میگفتم رحمت خورد و ماشینه گی ترمه برای در دهنی و چت سماد و خرید خردت دهنی و تت در دهنی و چت در دهنی و تت در روز و چت در دهنی و چت حقورت سنکس خرگوش و نرموده ها گفته چرا که گفته سایی نرموده ها میگه یارو دادا اتالا پس بعد جو که در زمین در کشته خودی یارو حقورت سنکس بس گپ шлюха, блядь. Шлюха недоделанная, блядь. Заткни свои ебалы. Заткни свои ебалы. Шлюха недоделанная, блядь. Харом, блядь. Кирилл, обхватни мара. Харом. جانت میزکنم خری майдаме хоё ки калон Кетра. ина метинас я шлюхача да интернет да инстаграм ва ёфтум та маям ҳоли нишон тоохи дарод дара меренеё чай шумора шумо о рӯи хитона пас карде о рӯи мардуми тоҷика пас карде се фаҳмиди одамое ки сар калкадан одам кисан дагиҷа шиштан дакуни тирманоги чел ки гуфт оксимирон критикуешь предлагай ма шумо да мегум ки на мо шумо да претензия кунем на шумо мода яъне як идея як фикр як маслиҳат шумо дар ягон имо вайбер дар ягон ҷо якта группа мекунем ба хитона ва одамое ки ҳамун бачаҳое ки ҳақиқати шумоан ҳамун компания ҳамун кӯбши ҳамун компашкатон ҳаматон дар як ҷо мешинен мас чахчахтона разборотона ҳамашона ҳамуҷада гап мезанен ҳал мекунен вобщем ҳаматон дар як ҷо не ки рӯйшод не рӯйшод и уже бигем шумо яъне мора тоҷикора пас мезанед фаҳмон ё ки нофаҳмон вобщем якта группа кунен дар вконтакте одноклассник вайбер ҳамуҷа будурен ҷа рақс мекунен бозӣ мекунен чӣ коре ки мекунен ҳамуҷа бикунен и бигем ҳам мо даволӣ мешем ҳам шумо мо дагон претензия намекунем монам шумо да претензия намекунем ҳамин хел ва фикри хеле хуба ё ки не шумо чӣ фикр мекунед бародарое ки ман тамошо кардистам шумо не шумо геё не хит кардем короче кира гуфтастам ки чира гуфтастам ва дар охир мехоҳам бигӯям ки ман специально видеоро барои просмотр гирифтан барои сумкор кардан барои ки мисол даже ман специально реклама намудам ки ягон блогер нага ки фарқ короче дар бораи геё видео кадай барои реклама ман дорам ози заказ барои реклама граница ва дигар рекламао заказ кардагиам не ки ман специально намундам
барои ки наган ки ман ира барои сумкоркунию ё ки барои просмотр кардам. Ман чиста як кардагим ки шуморо ман фақат шарманда мекунам, як умр шармандатон мекунам ки дигар шумо моро шарманда накунед дар эфиротон, дар прямои эфиротон. Вай бесконечно мешава. Фаҳмидед? Як умр то ки шумо бас накунед ҳамин коротона. Ва мехоҳам бигӯям дар одамое ки мара ба Догистониё, чеченсо угрожат мекардан, тоҷико, яъне тоҷико мара мо догистониёро меорем, чеченсоро меорем, ман дорам шоҳид, ман просто так гапа гуфтестам, баъдоро бидан да пеш ҳамаша дидан шунидан. Мехоҳам дар шумо бигӯям ки хати Догистоно меоед, хати чеченсо меоед, ман шуморо хати бачаҳои тоҷик, хати бародарои тоҷик встречатон мекунам. Ва гап даваям нестай. Просто одамои мешаванд ки меган ки Фарик видеора курка удалид ки ман мехоҳам саза пешаки бигӯям ки ман видеора кур намекунам ҳеҷ вақт, агар ки YouTube худаш кур накунад, чикари ки ранги ино видеое ки онам духтари эронӣ, ора ман кур накардам, ора автоматически YouTube намедонам барои ки як кӯдак сигарет мекаша, барои онаму атагу видео ама нормални буд, просто ҳам кӯдак да ҷо сигарет мекашид, барои онаму видеора кур кард YouTube, не ки гап даваям нест. Ман специально пеши худам ба хоҳиши ягон одам видеора кур намекунам. Ва мехоҳам дар одамое ки фақат адрес мепурсанд, аяму видеои ки окала таҷика Фарик адресо дар ҷои мози меоем туда-сюда. Ман дар шаҳри Ёшкаралаям бародароина, Ёшкарала дар хотиртон бигирен. И уже обращение дар бародарое ки мара поддержка мекунанд ва мекарданд. Бояд и коро нашава, ё ки шавад, в общем, байни худшон шаванд, геян, трансвеститан и чизо. В общем, кадоме ки мега ки видеора кур кун, ё ки моро шарманда мекунед ва дигар чизо, значит худтонам дар ҳамин чизо кушен. Ҳеҷ вақт одаме ки мисол намехоҳад ҳеҷ чиз боша, намега ки наоборот мега Фарик хубшон кардим, он мисол акава додар, модар, падарошон, ҳамсоёшон бинанд, шарманда шаванд ва дигари короро накунанд. Ҳамин аст. Конечно же, бояд пешаки бояд дар назди Худо, ай Худо битарсанд, корора кардан надроянд. Хаям халия ва мехоҳам бигӯям дар ҳамун педофил, гей, трансвестит, в общем, ҳамин чизое ки ҳастанд, ман дар поёни видео ссилка мемонам ай ҳаёти ҳазрати Лут. Да шуморо мехоҳам накунед ки шуморо мисол Худо мефаҳма ё ки мисол мебахша. Хай Худо бахшанда, не ки мо ай бигем ай история медонем ки ҳамхари ҷамъията, ҳамхари қишлоқа Худо нест кардагиай, ҳамхари галубойора барои корошон нест кардагиай, бидроем бихонед, мумкин ки шумо ай рахтон бигардед. Ва ман лично даже бародартон мегӯям, бародарои шумо мусулмон таваллуд шудагиен, дар кор нест, дар ай аввал, дар даже бигем айми мусулмонирам нагирем, дар историяи тоҷико, дар мо дар тоҷикони чизо набуд. Тоҷико мард таваллуд шудагиан, мард буданд, зан таваллуд шудагиан, зан рафтагиан то ҳамин асри 21 в общем. Дар шакус короче хто метавонед чӣ гапай барои айротон бигарден, илтимос. Ҳама дар хайр бародар, раҳмат ки тамошо карден. Лайк, подписка и гапо ҳамаш бояд боша. Инам хеле хабарча буд.